Ассалому алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали моин, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро чӣ хеле ки дидем, ҳамира мо дар канал мо пахш кардем, 18000 сомон гуфтадем. Саудо шид, омад Душанбе. И кадом ки ҷошай? Болошаҳр меган, тарафиш 9 километр, тарафи Швирзавод. Бардаро дар қариби дарвозаи Турсунзода ваҳдат. Инай ду бақача дидабдем, ду гусоладор. Бардари мо ҳар душа гирифт, овардем, ина ҷӯшидем, дидам. Гова саудо шид ҳамроҳи акай Мансур лабо инаи сафед кати омадем саудо шид бардаро 17000 сомон то хонаи бардара. Ина бардаро сумуш, ина бардаро сумями 17000 сомон саудо шид омад даставка Душанбе. Бисёр бардаро занг задесям бардарои саудо шид рафт аки масъади бардар гиф ошшава ду бақашадор то наворанда худо нигоҳбонатон касб кори аматон барор мехом бигзор ҳамагоҳи хубша бигирен. Ина бардаро ҷӯшид бардар солакошон худо нигоҳбонатон касб кори аматонда барор мехом. Ака ҷӯши дидид ёха гов чӣ хебдай созая бардаро инай гови хубай бардар суханодор нашуд гов лайка бижихез чекне падилица кне лайка зихида мегир инай бардар лайка биза мега гови хуб дора мега подписчики химай. Бардар и дар шаҳри ғариб ая дар Москвай ҳам бардар кати савдо кардем, ина кашай овардем, дастафакада овардем. Худо нигоҳбонатон. Насиб симентал мепартоем ҳами бега. Шумо мебинед симентал нархш 26000 бе ниҳоят симентали хуб. Худо нигоҳбонатон.